Ту пага мери? Мулло Ҳабибулло. Пага билет дорам. Назди соҳиби хона. Ино аз равғани маскаи табиӣ омода мешаванд? Гова меҷӯшем, ширша мепазем, ҷурғот мекунем, ҷурғота ина дуғкашак дуғ мекашем, баъд маскаша мегирему дуғша чака мекунем. Саломат бошед. Санги доштем, санги монка. Санги хушбу. Уна ама як гайкаи болгарка тай як чи амо гум нашава. Гайкаи ну. Гуфти чиро ки цветной меода? Не, гайкаи болгарка амо майдака кадом буда госак набардор иҷи бурку бисо омадисия. Кор будан. Ина фақат ба маскаи гов мепазем. Хамирашам ба амо, а? Хамирашам равған намендою. Тунук мекунӣ, маскаи гова мешавад. Ин ҳамаш равғани маска, а? Равғани маскаи ҳамин маҳаллӣ. Деҳқони худшонда. Таҳмоли мо тайёр шид. Марҳамат, ана меҳмонои бузург барои таҳмолхӯрӣ. Дастҳоро об бигиред. Е бобо. Ана пак ҳамҷа як чиз гапирсем ту. Чӣ қадар вақт кашид, чӣ хел шид? Мумкин як соат. Як соат мумкин. Барои як таҳмол тайёр кардан як соат вақт Ҳезумон тар буд барои ҳам. рафт. Дар баъзан минтақаҳо ҳаст. Халал нарасонистам ку? Не, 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 гап зан. Дар баъзан минтақаҳо, мисол дар шаҳрҳо ҳаст, лекин ин гуна таъмол нест. Ма фикр мекунам равғане ки аз пахта аст, амон истифода мебарам. Воқеан биё модарро мунтазир накунем. Ин таҳмоли Тоҷик дар асл Қадр мо таҳмола аллакай як мардуми хуш тоҷик дорад. Дар асл ё мардуми гирдов худ бисёр меҳмоннавоз аст. Баъд як сухан доранд ки чӣ мега, мега ака тағаб.